келинҷон, писарам аз кор мебиёд, як авбод карда мемонед. Ман дагар биёд натема худум метавонам чикор кунам. Рахнай пай кортон шавем. Илтимос. Келинҷон, ман агар бу шумо газмон карда намекунем. Баъди гузаштани хушноманат ман дигар намедонам ба ки муроҷиат кардам. Снак думаешми? Ҳамирам туда мешавам. Дадаҷон гиред, ҳамин аст ҳарисман айла вира гирифтам. Не, мо камтар пештар хӯрда будем. Келинҷон карда буд авбод хӯрдем. Хай хел боша дадаҷон, як дона мекунем барои мо. Умин қарорнигоҳ барои кору кушоиш кор дод. Я келин набошад, ранги худаш як келин насиб кард. салому алейкум дӯстони азиз, акаҳоярон ва модарони меҳрубон. имрӯз хостам шуморо ба ширкати атомӣ ба кор даъват кунам. дар ширкати атомӣ бениҳоят коросон аст, вале шахсии худ намесозад. ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид. таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба кашф бурд. дар ширкати атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. ширкати атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. ширкати атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. пас биёд дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефони шуморо интизор